Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту ба кулли мардуми мусалмон. Иншааллоҳ ки хуб ҳастен. Худованд ҳар ки ҷое бошен хуб бошен. Бародарои азиз, иншааллоҳ ки боварӣ дорем ки видеоро паҳн мекунем, поделиться мекунем, лайк мемонем, ба хотире ки шояд ки мо шумо сабаб шем. Ҳамин бародаре ки ҳозир ман суратша мемонам, бародарои азиз, хоҳиш аз ҳаматон мардуми муҳоҷир бигем, модараш бениҳоят бемор астаи, муддати чанд қадар шид, мақсад ҳамин чанд сол шид, қариб 7 сол мешавад дар ҷустуҷӯи ҳамин ҳастанд. 1815 ғарибӣ омадагиай, Москва омадагиай, ҳамин хе бедарак шидагиай, соҳиби оила ҳастай, ана бигем беҳад оилаи камбағал ҳастанд. Ман дар ҳамин қишлоқе ки ҳамин бародар мақсад аз Абдураҳмони Ҷомӣ аз Кӯйбеш мешавад, бародарои азиз, ҳамҷа мақсад ман хондагӣ ҳастам, маро мешиносанд, муроҷиат карданд ки илтимос ҳамира як навор ки ана шояд ки мо шумо бародаро сабаб шем. Қурбонов Ҷамшед Баротович, 3 марти соли 1989 соли таваллуд, бародарои азиз, ай Абдураҳмони Ҷомӣ, ай Кӯйбеш мешавад, Чорнимост, кадомед ки бидонед, бародарои азиз, ай ҳамун ҷа мешава. Аз ҳамаи мардуми муҳоҷир хоҳиш карда мешавад ки ҳамин видеоро чӣ қадаре метавонед поделиться ш кунед, история ш кунед, лайк монед, ки ҳамин видео паҳн шава. Ё ман ё шумо сабаб мешавем, шояд ки ҳамин бародар пайдо, шояд дар ягон ҷо мақсад дар ягон отдел маҳкам бошад, шояд дар ягон ҷо кор бориш карда бошад. Хай, иша Аллоҳи меҳрубон худаш медона. Ман ҳамин барда суратҳоша мемонам. Бародарои азиз, аз ҳамаи мардум хоҳиш карда мешавад ки ҳамин видеоро паҳн кунед. Номрое ки дар дута номри Тоҷикистон, номре ки Россияро мемонам, касе ки дар ягон ҷо медонад, мешиносад, чӣ мекунад, ба ҳамин номр занг бизанед. Иншоалло ки Худованд Аллоҳ бузург ҳастай, мукофотча метиҳад касе ки мақсад ҳамин хабара, ё шояд ки ҳамин бародар хеле агарам навори моро тамошо кунӣ, ҳамин номрода мақсад хонагиётон кофтаистанта алоқа бабро. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад, бародарои азиз. Ба чӣ гуфтани охир ҳастам, бародаро, ин мавзӯъро мегзарем. Бародарои азиз, касое ки билетҳои самолёт дор кардем, ман ҳама вақт мегӯм, ин ҳамин номро ростум да мақсад номри авиакассамона мемонам. Бародарои азиз, билетҳои самолёт ба тамоми дунё ҳастанд. Бародарои азиз, метавонем ки занг бизанем ба дили пир телефона. Ман бисёр вақт ҷавоб метиҳам, бисёр вақт шогирдам ҷавоб метиҳа. Бародарои азиз, ба дили пир метавонем ки билетҳоро ба тамоми дунё, дар кадом дунёи дунё ҳастем, ватсапшда муроҷиат кунед. Иншоалло ки дар хизмат ҳастем. Бародарои азиз, ин ҳамин сурате ки дар ҳамин дар номраш болош экране, бахшиш, болош ҳамин номрай ҳамин бародар граница мебара. Касое ки дар кор боша, бародарои азиз, бурдан ай любой ҳамин дуруни территорияи Москва боша, ай любой ҷо гирифта, худаш рафта дари хонатон мегира, граница мебара, бародарои азиз, меёра дар қариби ҳамун метро, дар ҳамун метро мақсад мефуратон. Бародаро, касе ки мақсад граница дар кора, бародарои азиз, ҳамин акада аз номи канали Хайри Муҳоҷир муроҷиат кунед. Аллоҳи меҳрубон аз ҳаматон розӣ бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту.